чун ҳамешагӣ дар соати корӣ мо дар идора ҳозир шуда ба танзими барномаҳо шурӯъ мекунем. Коргардон ба мо тамос гирифт. Мо бояд барои сабти даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ба муассисаи давлатии китобхонаи миллии Тоҷикистон равем. салом тамошобинони азиз, чун ҳамешагӣ рӯзномаи даври ҷанбастӣ озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст манзури шумо ва имрӯз рӯзи чорум аст. Мо вориди муассисаи давлатии китобхонаи миллии Тоҷикистон шудем ва роҳ пеш мегирем сӯи толорҳо ва мебинем ки номинатсияҳо чӣ гуна доир гарда истоданд ва албатта бо иштирокчиён низ чанд суҳбат хоҳем кард. моро ҳамроҳ бошед, умедворам ҷолиб аст. ҳама омодаи сабт ва саргарми коранд. тамошобинони азиз, ин толори номинатсияи адабиёти бачагона аст ва иштирокчиён дар ана ҳамин ҷо баромад мекунанд ва масъули ин номинатсия муассисаи давлатии телевизиони кӯдакону наврасон Баҳористон аст. Чӣ гуна ки мебинем аъзои ҳакамон ҳоло нестанд, яъне ҳоло то оғози гузаронидани даври ҷанбастии ин озмун якчанд дақиқаи дигар фурсат ҳаст ва мо меравем ба толори дигар бо иштирокчиён суҳбат мекунем. бо мо бошед. ба толори дигар нарафта, узви ҳакамон азизи азиз назди мо омаданд. даври ҷанбастии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ доир гарда истодааст. тайёрии иштирокчиён чӣ гуна аст? тайёрии иштирокчиёни озмуни фуруғи субҳи доноӣ китоб аст ва нисбат ба соли гузашта хеле беҳтар аст, хеле беҳтар аст. соли гузашта агар мо як иштирокчиро 15-20 дақиқа пурсуҷӯ мекардем, имсол бо 15-20 дақиқа муайян кардани сатҳи донишу тайёрии бачаҳо бисёр душвор аст. аз ин сабаб мо андак зиёдтар то 40-45 дақиқа мепурсем ва бо баъди ҳамин ҳам мебинем ки бачаҳо ҳанӯз метавонанд ки ба саволҳои мо ҷавоб диҳанд. воқеан аллакай дар як сол тафовут аз замин то осмон ба назар мерасад. салом алейкум. салом. шумо аввалин нафаре ҳастед ки дар номинатсияи адабиёти бачагона ҳоло ба саҳна мебароед дар рӯзи чорум. дуруст аст? бале. худро пурратар муарриф кунед. ман Шарипова Муҳиба, хонандаи синфи ду аз ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, вилояти Хатлон ҳастам. ман дар номинатсия хондам ва зиёд кардани ашъори бачагона ва афсонаҳои халқӣ иштирок карда 100 китоб, зиёда аз 2000 мисра шеър, чистон, латифа, тезгӯякҳо хонда ва азиёд кардам ва ҳамаи инро ба аъзоёни ҳакамон пешкаш менамоям. тамошобинони азиз, дураст мешавем ки Муҳибаро аллакай даъват намуда истоданд ва масъул дар назди мо аст барои бурдани Муҳиба. иҷозат аст як соли дигар посух гирем. хуб, шумо ҳаяҷон ҳиссиёт доред не? ман хеле ҳаяҷон ҳастам ки ба рӯи саҳна мебароям. шумо ҳаяҷони худро дур бикунед. оле вақте ки шумо ба рӯи саҳна мебароед, ба шумо доварон суол медиҳанд ва кӯшиш бикунед ки буро посух бидиҳед. хуб, бале, ман табассум мекунам ва ҳакамон чӣ саволе медиҳанд, ман ба саволҳои онҳо ҷавоб медиҳам. ва дӯстони азиз, мо мехоҳем Муҳибаро то саҳна гусел кунем. рафтем Муҳиба. ин ба он хотир буд ки иштирокчӣ тарсу ҳароси худро гум кунад. ба шумо муваффақият. бояд гӯем ки кормандони китобхонаи миллии Тоҷикистон низ пайваста кӯшиш менамоянд то ба иштирокчиён ва хонандагон тамоми шароитро муҳайё намуда аз имкониятҳои мавҷуд буда истифода баранд. ҳар як иштирокчие ки дар байн пеш аз он ки баромад мекунад як пиёла чой менӯшад ва аз он шароитое ки рӯи хони шӯъбаи кӯдакон фароҳам овардааст мисол мечашад ва коми худро ширин мекунад ва сипас ба анамон рӯи саҳна ба суолҳо ва ба он озмун яъне ки омода мешавад. иштирокчии нахустин ҳоло ҳам дар саҳна ва ба саволҳои ҳайати ҳакамон посух дода истодааст. тарсу ҳаяҷон дар падару модарон низ дида мешавад ва аз он дар ҳаросанд ки фарзандонашон дар назди ҳакамон худро гум накунанд.
мегуфтед ки баромадатон чӣ гуна гузашт? баромади ман хеле хуб гузашт. ман шеъри эҷод кардаамро ба азони ҳакамон қироат кардам. ҳолу худро чӣ гуна тасаввур карда истодаед? ман худамро хеле хуб тасаввур кардам. шеърҳоямро ба азони ҳакамон қироат кардам. кадом саволи ҳаяти ҳакамон буд ки шумо онро намедонистед, яъне дар рӯйхати тартибдодаи шумо набуд? ягон саволи душвор надоданд ва ман ба саволҳои онҳо ҷавоб додам. саволҳои онҳо хеле осон буданд, барои ин ки ман китобҳои бисёр хондам. шумо баромади фарзанди худро тариқи монитор тамошо кардед? албатта тамошо кардам ва хеле ҳам хирсан шудам ки ба саволҳои ҳакамон аз рӯи низомнома нағз ҷавоб доданд. аз баромади фарзандатон қаноатманд ҳастед шумо? бале, бисёр қаноатмандам. бисёр дар ҳаяҷон мондам ки мақсад чунин фарзанд дорам, фахр мекунам. ташаккури бисёр ба ҳама. дар оянда мехоҳед боз фарзанди шумо дар ҳамин гуна озмунҳо ширкат бикунад? албатта, барои чӣ не? ҳамин хел хондан гирад, ҳамин хел илмашро такмил диҳад, мо розием. бигзор ки иштирок кунад, мо хирсанд. саломат бошед. ман барои шумо дар таълиму тарбияи фарзандон муваффақият ва боварӣ дорам ки фарзандони шумо нафароне мешаванд ки дар ҷомеа саҳми арзандаи худро мегузоранд. саломат бошед, муваффақият ба шумо. ва инак мо баромади дигар иштирокчиёнро пайгирӣ мекунем ва ҳоло меравем ба толорҳои дигар ва аз гузариши дигар номинасиҳо баротон маълумот медиҳем. бо мо бошед. мо роҳ пеш гирифтем сӯи толори дигар. дар ин толор номинасияи адабиёти муосир доир гарда истодааст ва аз иштироки ин иштирокчӣ ҳайати ҳакамон қаноатманд нестанд. инро аз суҳбати онҳо пай бурдан мумкин аст. фирдавсӣ аз ки аст гуфтӣ? Сотиму Нуҳзода. Дар онҷо як образ аст, Абутулаф. ин чӣ хел образ аст? чӣ гунае ки мо мушоҳида кардем, аъзои ҳакамон на чандон аз омодагии шумо розӣ буданд. сабаб дар чи аст? ё ман намедонам сабаби доварон, ё ки ман худам дар саҳна ҳаяҷонзада шудам, ё бештар асарҳое ки ман дар он ҷо бар рӯйхати аъзоён пешниҳод карда будам, бештар мутолиа карда будам ва баъзе аз ҷойҳои он аз хотирам баромада буд ва бештари агар аз шеър ё ғазал бошад, ман ғазалҳоро бештар такрор карда будам, аммо асарро муҳлати такрор карда надоштам. аз ҳамин сабаб ман натавонистам ба саволи доварон дуруст ва пурра ҷавоб диҳам. ҳатто нафароне ки калонсоланд дар ин озмун аз роҳи дур барои иштирок омадаанд. мо бо яке аз онҳо ҳамсоҳбат шудем. дӯстони азиз, мо дар дохили ин толор як мусафиди нурониро мебинем ва боварӣ дорем ки ӯ иштирокчӣ аст, зеро дар толори мунтазирӣ аллакай навбати худро мепояд. пеш аз баромад мо ба назди ӯ меравем. мумкин аст бо шумо суҳбат кунем? марҳамат. метавонед худро муаррифӣ бикунед? маърифӣ кунам. бале. ман зода ва истиқоматкунандаи деҳаи Баҳористон, ҷамоати ватан, ноҳияи Фарқор, Ҳакиму Муҳаммадӣ, иштирокчии озмуни фуруғи субҳи доноӣ, ғолиби даври вилоятӣ ва иштирокчӣ дар ҷумҳуриявӣ, даври думуҷравӣ. агар махфӣ набошад, қаблан узр мехоҳем. шумо чанд сол доред? чанд сола ҳастед шумо? ман 67 сола шудам. 67 сола. ва 67 солагӣ нигоҳ накарда аз иқдоми пешгирифтаи ҷаноби олӣ рӯҳ илҳом гирифта аз ноҳияи Фарқор дар ҳамин фуруғи субҳи доноӣ мехоҳам ки иштирок карда як ҷои сазоворро ноил шавам. дар кадом номинатсия шумо иштирок мекунед? дар номинатсияи адабиёти муосир. адабиёти муосир. чӣ омодагӣ диден шумо? Ман ба чанд шеър- адабиёти муосирро аз худ карден? омодагӣ ман ҳамия ки аз раҳи дур омадам, ба зур омадам, дар ин озмуни китоб бо тайёрии зур омадам. саломат бошед. ва ҳоло баромад карден ё не? не оли навбат нарасида ба мо. ягон ҷо кор мекунем? не нафақахир давлати пирӣ меронам. бале. ва дар ин сину сол мо барои шумо аҳсан офарин мегӯем ки шумо дар чунин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ширкат мекунед ва боварӣ дорем ки албатта доварон ба шумо баҳои хуб мемонанд. оҳ раҳмат, умри дароз ба баракат бинед, тамоми хушиҳои зиндагӣ насибтон гарда. ман барои шумо муваффақият таманно дорам. раҳмат. барои ҷавонон, барои кӯдакону наврасоне ки дар ин озмун ширкат намуда истоданд, шумо ҳамчун як нафари рӯзгордида чӣ тавсия медиҳед ба онҳо? ҳамчун нафари рӯзгордида ҷавононро даъват мекунам ки рӯ ба китоб биёранд.
برگ ساز ما کتاب و حکمت است. این دو قوه اعتبار ملت است. باید از کتاب سرچشمه علم است. به کتاب علم نیست. همه رو به کتاب بیارن، از فرهنگ، از ادبیات با خبر باشن، جوانان بیکار نگردن. سلامت باشید. و تماشاگران عزیز، به قول استاد رستم وهاب، فروغ کائنات از آفتاب است، فروغ آدمیت از کتاب است. ما به نزد دیگر اشتراک می‌رویم. به شما بار دیگر موفقیت. رحمت. سلامت باشین. برکت در کسب. қайд кардан ба маврид аст ки то субҳи имрӯз шумораи иштирокчиён дар номинатсияҳо гуногун аст. барои мисол дар номинатсияи адабиёти бачагона 32 нафар дониши худро санҷиданд. аз рӯи номинатсияи адабиёти ҷаҳон бошад то ба ҳол 33 нафар ва дар номинатсияи адабиёти классик 32 нафар тавонистанд рӯ ба рӯи ҳайати ҳакамон баромад намоянд. дар умум дар ҳамаи номинатсияҳо зиёда аз 30 нафарӣ даври ҷанбастиро пушти сар карданд. من نژاد کاوه و اسماعیل سامانیم، مهر خود را ز ضبط دل پناه و بانیم. омӯзгорони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ низ аз ин иқдоми роҳбарияти олӣ хурсанду хушҳоланд ва иштироки онҳо дар баробари нафарони дигар назаррас аст. тамошобинони азиз, дар ин ҷо номинасияи адабиёти классик баргузор гарда истодааст ва ин иштирокчӣ дар навбат ҳастанд. пеш аз баромад мо мехоҳем суҳбат бикунем. салом алейкум. من آموزگار ستاره مهرنیسا هستم و امروز در این سبقت معرفت با یک هیجان وارد شده ایستادم و امید دارم که در سبقت معرفت و در این صحنه معرفت به دست بیارم. شما در کدام مؤسسه به حیث آموزگار فعالیت میکنید؟ در مؤسسه رقم 1 ناحیه یاوان. یاوان. خب شما رو دعوت نموده ایستادن. از بردار خواهش میکنیم که گسل کنن. مرحمت. тамошобинони азиз, ин нақлиёте ки шумо мебинед, ин студияи сайёри телевизиони Баҳористон аст ки номинатсияи аз ёд кардану хондани ашъори бачагонаро сабт менамояд ва ҳоло мо дар ро мекушоем, мебинем ки ҳамкорони мо бо чӣ кор машғул ҳастанд. салом алейкум. мо ки бо бачаҳо сару кор дорем, бо бори комил гуфта метавонам ки ниҳоят тайёрии ҷиддӣ доранд. имрӯз бачаҳо аз вилояти хатлон иштирок карда истоданд ва то имрӯз мо аллакай 3-4 нафарро сабт кардем ва хеле хеле дар сатҳи олӣ ба тамоми саволҳое ки аз ҷониби ҳакамон дода мешавад бачаҳо пурра, хушрӯ, зебо, хурдсолон ҷавоб медиҳанд ва ин худи ҳакамонро ҳам ба ҳайрат овардааст. бинандагони азиз, ин буд рӯзномаи навбатӣ даври ҷанбастӣ озмуни ҷумҳуриёи фуруғи субҳи донои китоб аст. ва бинандагони азиз, дар таҳияи ин барнома саҳм гузоштанд Наврӯзбоев, Далер Саидмиров ва Алихон Шарифхон. фардо дар ҳамин вақту соат моро мунтазир бошед.